дар мавзеъҳои шаҳри Хуҷанд насби 40 адад шиору овезаҳо бахшида ба маъракаҳои муҳими сиёсии интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар нақш аст. ҳоло 18 адади он пурра аз тарафи Сарраёсати ободонии хоҷагии манзили коммуналии шаҳри Хуҷанд насб карда шуд. аз буҷа барои чоп кардани шиору овезаҳо 20 000 сомонӣ маблағ ҷудо гардидааст. имрӯз танҳо дар кӯчаҳои марказии шаҳрамон зиёда аз 18 адад баннерҳои 3 ва 6 вобаста ба интихобот насб карда шудааст. ғайр аз он дар кӯчаҳои марказӣ Исмоили Сомонӣ ва марказҳои ҷое ки мардум бисёранд зиёда аз 46 сити форматҳо иваз карда шуда, ҳамаи он вобаста ба интихобот ва истиқлолияти Тоҷикистон мебошад. 11 октябри соли 2020 рӯзи интихоботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бетараф набош, овоз биде. Ин гуна шиору овезаҳо дар кӯчаҳои шаҳри Хуҷанд насб шудааст. Инчунин новобаста аз манъ гардидани чорабиниҳо бахшида ба ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, кӯчаҳои шаҳр фазоиидо надорад. умуман вазифаи асосии мо ободонии шаҳри азизамон мебошад. ин аз тозагӣ сар карда таъмини об, баровардани партов, таъмири нигаҳдории манзил, соҳили росту чап, омода ва ҳамавақт истифодабарии фаввораҳои шаҳри Хуҷанд. ҳамаи ҳамин корҳо, чароғонкунӣ, равшанкунии кӯчаҳо, унфаршкунии кӯчаҳо, ҳамаи ин ободониро дар бар мегирад ва мо ҳар як корхонаҳои зертобии мо вобаста ба вазифаи худаш ин корҳоро ҳаррӯза иҷро карда истоданд. 600 нафар кормандони Сарраёсати ободонии хоҷагии манзилии коммуналии шаҳри Хуҷанд ҳамрӯза фаъолияти худро барои ободонӣ нигаронидаанд. махсусан дар арафии иду айём онҳо бо қувваи дучанд фаъолият намуда дар муаррифӣ намудани шаҳри Хуҷанд ва ободу зебо шудани он меҳнат мекунанд. дар ҳавзаи интихоботии шаҳри Хуҷанд ва дар тамоми участкаҳои интихоботӣ оид ба маъракаи муҳими сиёсӣ интихобот шиору овезаҳо насб шудааст. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.